соати 21:00 ба вақти Тоҷикистон ба шаҳрвандони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. Акаҷон аблава кай тамом мешавад? ман ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳам. доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. суроға, шаҳри Москва. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунен. Саволҳое ки ироӣ кардагиен ба саволотон ҷавоб мегардонем. ба ҳаматон хотиррасон мекунем ки рӯзи 15 май соати 21:00 ба вақти Тоҷикистон финали конкурси май. айни ҳол 200 дона дига билет мондагиай. нархи як билет 200 рубла дар бар мегирад. ҳамагӣ 30 дона приз дора. касе ки мехоҳад билет харидорӣ кунад, дар инами картаи Сбербанк сумтона бупартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ва агар касе ки 5 та билет бигирад, 2 билети дига ай номи ма падарка. чектона дар рақамҳои WhatsApp рой кунен, қатъи ном ва фамилиятон. як ахборот баҳри шумо пешниҳод мекунам. ба муҳоҷирон ташкили ҳамлу нақли мусофирбарӣ дар Федератсияи Россия мамнӯъ шуд. кишвардори Федератсияи Россия қонунеро имзо гузошт ки ба хориҷиён ташкили ҳамлу нақли мусофирбарӣ манъ карда мешавад. маҳдудият ба шаҳрвандони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дахл надорад. президенти Федератсияи Россия Владимир Путин қонунеро имзо кард ки иштироки сармоягузорони хориҷӣ дар ҳамлу нақли мунтазами нақлиёт дар асоси шарикии давлатӣ хусусӣ ва истисно мекунад. ҳуҷҷати дахлдор аллакай дар портали расмии иттилооти ҳуқуқӣ нашр шудааст. супер видео нависонда. ассалому алайкум сорбон брат, зодрӯзум 28 май 1995. агар ман 1 июн Тоҷикистон равам, нақша буд шудагӣ набошам, мара мебаранд ё ки не? 27 майда аллакай даъват ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом мераса. бародари азиз Салим Тошев нависондаед. муҳтарам сорбон, соли 2022 сафари ҳаҷ рафтан кушода шуд. ҷавоб теждад мекунам. бале бародар азиз, ҳаҷи умра айни ҳол шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон озодона метавонанд ки сафар кунанд. Фозилов нависондаед. салом алайкум акай сорбон, патенти ма 5 июн тамом мешавад. ма агар рӯзи 10 июн равам, ягон проблема мешавад? илтимос фаҳмонед. пешакӣ раҳмати калон. барои 5 рӯз ё ки 10 рӯз ягон мушкилӣ барои шумо пеш намеояд. аҳмадов нависондаед. акай сорбон, ма 24 сол дорам ва дар оила 2 писар ҳастем. падару модарам гузаштагиай, бародарам оиладор соҳиби 3 кӯдак ҳаст ва мо дар як ҳавлӣ зиндагӣ мекунем. оё мара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки ман метавонам хидмат сардори оила бигзаронам? агар ки зиндагиит алоҳида боша ва тарам соҳиби зиндагии худат бошӣ, бале метавонӣ ки мақсад хита сардори оила бигзаронӣ, дар ҳолате ки падар модарит вафот кардагӣ ҳастанд. Саидович нависондаед. салом алайкум, чанд бора менависем, ҷавоб наметӣ. ба заграни Тоҷикистон дар Россия даромада мешава. паспорти российский дорам, загранаш не, ба раҳи мошин, яъне пассажир. бале бародар азиз, шаҳрвандии Федератсияи Россияро дошта бошӣ мешава. Тоҷик нависондаед. салом акай сорбон, дар тобистон аблава ҳаст, агар равем хизмат мебарам. ман дар Россия университет буд кардам ва таи 6 солаи Тоҷикистон нарафтам. мефаҳмондед бародар? не бародари азиз, дар айни ҳол тобистонда даъваткунӣ аллакай ба анҷом мераса ва бисёри нафарҳо мегӯянд ки даъват кардан круглӣ год шудагиай. ин гап хатоҳай. танҳо барои ба қайдгирӣ мумкин ки шаҳрвандора даъват кунанд ба комиссариятҳои ҳарбӣ. Қаюмов нависондаед. салом сози акай сорбон, ҳамин саволи мада ҷавоб нагуфтӣ. илтимос ҷавоб деҳ. границаи Қазоқистон рафта мешава? пешакӣ раҳмат. ма подписчики шумоюм ба пеш. бо тариқи роҳи заминӣ, бале. аз Тоҷикистон ба Узбекистон сафар мекунем ва баъд ай Узбекистон ба Қазоқистон. Брент нависондаед. акаҷон аблава кай тамом мешава? илтимос ҳамира мада бугӯ. 27 май фармонаш меброяд ва ба анҷом мераса. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам ва дар канали ма ҳатман обуна бишен. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.